Нормуродов Ҳазратқул. Шумо муаллимам будед, а? Аҳрор, Аҳрор. Ман аз Ҷиззах сар кара шофёри кардам то додои O'rinbekov мавзӯ худам истои Осиё ман ҳами санг доркор бошад, биём, мана сангҳои запас гардон кара, тезон гардон кара метиҳам. Худам устод Раҳмат устодам ёд гирифтам, ман ҳама кара кардам. Устод Раҳмат кӣ буданд? Камтар маълумот медодед дар бораашон. Устод Раҳмат кӣ буданд? Устои Осиё, устои оҳангар. Ҳамон одам ҳозир 90 чанд ба даромадагӣ, ҳоли кор мекунанд, ҳоли зинда ҳастанд. Ҳа, ғориби мана нал фурӯхта меистанд ку бозорда. Ҳамин одам устозам, ҳамин кас касб ҳунар ёд омӯхтам. Ҳамин ҳаяли Осиё сохта доданашон ҳам усто шудам, ҳам Осиё гардон кардам. Як хоб дидам, ки ҳамин бо вазъият безеб барои ҳамин пилош вай нашавад, ки гардон кардам. Ин касалим пеш гашта, мана гардон кардам. Ин ҳодиса. Тамошобинони муҳтарам, ана ин сари чӣ ҳавои хуш аст. Мо тасмим гирифтем, ки дар ҳамин боду ҳавои тоза, дар ҳамин як рӯзи офтобӣ, бо шукргузорӣ аз сулҳу суботи ин кишвар роҳ гирем сӯи деҳаи Киштӯдак, ноҳияи Панҷакен, ҷамоати деҳоти Ёрӣ, деҳаи Киштӯдак. Ба назди як марде ки пурмеҳнат, меҳнати машаққатнокро дӯст медорад, меҳр дорад ба ҳамун меҳнати худаш, аз мушкилӣ наметарсад, тамоман парвои мушкилӣ надорад. Ана имрӯз 12 май аст, соли 2020. Чӣ хеле ки медонед, дар ҳамин айём дар Тоҷикистон ҳозир айни карантин рафта истодааст, барои мо даҳанҳо бастагӣ. Ана медонед, мо барои чӣ дар ана ҳамин айни ҳол мо ин наворҳоро кардем? Ана ин корҳое ки марди наҷиб мекунад, на ба карантин дахл дорад, на ба кризис гӯем дахл дорад, на ба ҳолати пасту болои сатҳи зиндагӣ дахл дорад. Ин корҳоро бояд ҳар яки мо кунем, ҳар яки мо бояд омӯзем ин мард. Ба ҳамин хотир ман хостам, ҳамин фикр кардам, ҳамин навор дар айни ҳол зарур аст, барое ки ин мард танҳо меҳнат мекунад, як ҷойҳоеро обод кардааст. Ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам, худо хоҳад. Аз чизи ночиз чиз сохтааст, мефаҳмед? Аз чизе ки ночиз аст чиз сохтааст, ба ҳамон қуввату қудрату тавоноии худ сар карда як чизҳоро кард. Ман вақте омадам дидам он ҷойҳоро, бовар кунед, дар ҳайрат мондам. Ана акун ҳозир ҳамроҳи шумо мебинем. Ман ин саҳри ҳоло рафтагӣ нестам ба он ҷо. Ин мард Ҳазратқул ном доранд, писари Аҳрор паҳлавони киштудакӣ, фарзанди фарзонаи миллат, номбардори ана ҳамин деҳа. Ана акнун ин мард хоҳиш доранд, ки номбардори падару авлоду аҷдоди худ дар ягон намуди соҳа шаванд. Ин мард пеша карданд боғдорӣ. Як осиёи кӯҳна буд, дар ин ҷо тамоман солҳои зиёд кор намекард. Ана ҳамин осиёро ба кор дароварданд. Имрӯз мехоҳанд дар хизмати халқ бошанд. Ин чизҳоро бояд хел фикр накунед, ки солиёни дароз шуд ин одам истифода мебарад. Ин одам нав ба кор шурӯъ кард. Мақсади мо ҳам аз ҳамин аст, ки бошанд агар шахсоне ки ҳавасманд ҳастанд, бошанд агар шахсоне ки мехоҳанд ҳамин осиёро истифода баранд, ё ин ки мехоҳанд ягон осиёи дигар кушода бошанд, ё ин ки наметавонанд дар ҳамин бора ягон тасаввурот дошта бошанду мехоҳанд тасаввурот пайдо кунанд. Мана марҳамат, аз чӣ хеле ки ҳозир аз даҳони худи эшон мефаҳмем, дарҳои хонавода, дарҳои боғу роғ, дари осиёи одам ба тамоми кулли мардум ҳама вақт кушода аст. Дарвозаҳои қалби мард ба ҳама кушода аст, метавонед истифода баред. Ман чӣ хеле ки суроғаро гуфтам, ноҳияи Панҷакент, ҷамоати деҳоти Ёрӣ, деҳаи Киштудак, сарҳади байни Айнӣ ва Панҷакент якумин деҳот аст. Ҳар касе ки раҳгузар ҳаст, ҳар касе ки раҳмонда ҳаст, ин мард мегӯяд, ҳоли бо худо худ аз забони худи эшон мефаҳмем, дару дарвозаи ин мард ба ҳама боз аст. Ҳар касе мехоҳад дам гирад инҷо, бовар кунед, ҳоли ман наворҳоро акнун нишон медиҳам, як ҷойҳое аст ки табиӣ аст, сохта нест, фаҳмидед? Агар ҳар касе ки дӯстдори табиати зиндаи чӣ хел гӯям, сунъӣ неву табиӣ, дар ҳақиқат табиӣ аст, ана ин ҷойҳоро биёед бинед, омӯзед, ёд гиред, ҳамун корро кунед. Шумо ҳам сатҳи зиндагонии худатонро мебардоред, ҳам баъд аз сари худатон як садақаи ҷория мемонед дар ҳамин ҷомеа, дар ана ҳамин ҳаёт аз худатон як нишонаи аслӣ мемонед. Баъзеҳо мегӯянд, аз фарзанди бад як дарахт беҳтар аст. Ин мард садҳо дарахт шинондааст, садҳо дарахт, мефаҳмед? Ҳозир ман инҳоро аста аста ба шумо нишон медиҳам. Хай, рафтем ба пеш. Ман ҷое ки кам камбудиаш ҳаст ва ислоҳ мекунам, ва ёш бошад агар тоғри мекунам, меша ҳамеша бохар ҷобаҷо карда вай мекунем. Мо роҳ гирифтем, дӯстони азиз, ба боғи сохтаи амаки Ҳазратқул. Ман хостам аз ҳамин ҷо наворро сар кунам. Ба кадом хотир? Ба хотире ки меҳнатҳои ана ҳамин марди наҷиб аз ҳамин ҷо сар шудааст. Амаки Ҳазратқул, ман мехостам гӯяд, ки шумо ҳамун масолеҳе ки дар ҳамун боло хоначаву чизе ки сохтед, чӣ тавр дар ин роҳе ки на мошингузар асту на одам метавонад бемалол ра гардад, чӣ тавр баровардед унҷа шумо? Ман якумаш ҷаноби олӣ 18 сол гуфтанд, ки 8 декабр, 12 декабр ба рекламашомона дидам, ки журналистҳо ба гуфта истодем, ки ман дидам Панҷакент ба Айнӣ ба мана ин Мачо ба як манзара сохтем, мардумо ҳаминоя реклама ба тетон ҳам балачақиша мепояд, ҳам аҳли оилаша мепояд, ҳам манзара месозад. Гуфтагӣ гапашон ман ба таъсир кард. Ва ӯри дарё хитоиё қум ғундоштоса будам, ҳаминҷа чашмам ба зад. Ман гуфтам, ҳаминҷа об мебурорам, ман ҳамин боло ҳоло нишон метиҳам, чӣ хелин ки вай ҳаминҷа сар карда, ман ҳамин 180 халта пори бурдам. Мана ҳамин 1000 та ғишти майдая тӯрба ба андохта бурда ҳаминҷа хона кардам. Дастӣ, а? Дастӣ. 1000 та ғишта ҳаминҷа харида, ҳаминҷа ба мошин кати фуроварда гашта урба ман пушторем ба 14-таги ғишти майдая тӯрба ба андохта респон ба бурдам. Чӣ тавре ки ҳозир мебинед, мана ҳамин роҳ кати ман ҳар рӯз 10 бор буромада мефуром. Ҳамин ғишт кашонем ба пориб кашонем ба 10 бор дутӯрбагӣ, пориб ба дутӯрбагӣ 70 кило, 80 кило бора мана ҳаминҷа кашонда мебарам. Мана роҳ ганда буд, мана ин кӯприка сохтам. Ҳозир мана Умедҷон, нағз шумо омада дидед, ман ҳамина съёмка кардам, вай мекунам гуфтед, раҳмат. Журналистҳо ба мӯл гуфтам, рафтам, рафтам, наомадам. Шумо раҳмат, ташкил кардед ҳамин кора. Мана мардум бинад, ман таъриф намекунам худама, шунидан кай бувад монанди дидан. Ҳамин ҷаноби олия гапашон ман ба бисёр таъсир карда, қанот бахшид. Барои ҳамин сураташона ҳоли чӣ тавре ки мебинед, сураташона оварда ман ба қувват метиҳад, ҳамин сураташон қувват. Ягон кас бача кача мол ҳайкара мегузарад, надаронад гуфта, ҳамон ҷа ба шабу рӯз хом мебарам. Ҳамин ҷо мана ҳамин ҷа столба кати сим бурда, свет бурда, гирдашона сабз свет даргиронда мана. Чӣ хеле ки мебинем, рафтем, роҳ мепаймоем ба сӯи боғ. Ман, бародарои азиз, ногуфта намонад, ки амаки Ҳазратқул ӯзбекзабон ҳастанд. Барои ҳамин агар ягон мушкилӣ мекушанд ба забони тоҷикӣ, агар ягон гапро гуфтанд ё ки ягон камбудӣ мешавад, аҳамият надиҳед. Фаҳмидед, ӯзбекзабон ҳастанд, ба забони тоҷикӣ бинед, во чӣ қадар тоза гап мезананд. Ба ҳамин хотир агар ягон каму камбудӣ шуд, ягон хел ба гуфти мо акцент шуд ё ки ягон хел калимаи хато баромад, аҳамият надиҳед, бародаро, ҷои даркориашро гиред. Яктош ман шахсан қоил шудагӣ ҳастам ба ҳамин хел мардҳо. Худо қувват диҳад. Рафтем, ани кӯпрукро бинед. Боз ногуфта намонад, ки наворбардори мо касбӣ нестанд. Агар ягон ҷиҳати кадри мо хато биёяд, бародаро, ҳар чи хатогие ки аз ҷониби мо мешавад, аҳамият надиҳед, фақат ҳамон чизи даркории худатонро гиред, истифода баред. Кӯпрука дидед, дастӣ сохтагӣ. Ҳар сел омадан вайрон мекунад, мегӯянд ҳаме ки Ҳазратқул, боз аз сари нав месозанд, наметарсанд аз мушкилӣ. Худо хоҳад, ман ният дорам, ки ҳоли ҳаминҷа мошинраҳ карда, якта ведущий мошин гирифта, барои рекорд биромадам, ман ҳаминҷа ба мошин мебирорам гуфтаги орзу ниятам дорам. Худо тани саат, Худо кӯпа нигаҳ дорад, вай кунад ба туфайли кӯп теяд агар Худо. Ният дорам, ки мана ҳамин роҳое ки чикане ки дида истода, ман мошин бировардан ният дорам дастаки. Чӣ тавре ки мебинед, ҳозир мана санга карьера, мана ҳамин, мана ҳаминҷа санг кашонда, ҳаминҷа ҳозир мебинед, ҳаминҷа мебарам. Мана ҳаминҷа ҳамина гуфтани ҳастам, ки ҳаминҷа ҳама хеле санга монда, пуштарин ба мемондаги одам нест. Болои ҳамин мемонам, ҳозир нишон метиҳам. Ду санга боло ҳам боло карда, якбора мебардорам гуфта, болангаш омада, мана ҳаминҷа ба зада, калла кафида, беҳуш шуда, хун ба ҷӯлида, ҳаминҷа хорафтаги ҷомам шуд. Ягон кас намегузарад дар инҷа, ҳамин хун ба ҷолида. Як шод бачаем омад, ки ҳамин ман хунолуд этап кара хона бурд. Ин гапоя гом гире мебиёд, просто дилама вайрон накунед. Мана ҳамин хеле санга мемонам, мана ҳар рӯз 10 бори, 20 бори. Мана ҳамин хеле болоангеш рафта, пушти сарам базад. Айр 63 ба даромадам. Мана боғ. Инҷо даромади боғ аст. Як чизи аҷоиб аст дар ин боғ, бародарони азиз. Ана ин роҳе ки мебинед, инҷо роҳ набуд. Аз рӯи гуфти ҳаме ки Ҳазратқул, инҷо як ҷар буд. Ҳозир ман ҷарро аз он тараф нишон медиҳам. Як ҷари рост буд. Ама ки Ҳазратқул, шумо чӣ хел кардед, ки ҳаминҷа ҷуръат кардед, қудрат кардеду шумо инҷа чӣ хел раҳ сохтед шумо? Ду кас, як кас гӯшта наметавонист, як қиёча буд. Ҳамин каси як имората сангаша кашондам, наванги бора санг аз дастам буромад, так барафт, ягон кас ба назанад гуфта тарсида, мана ҳамин хозруқ кӯфта Мех кофта мана ҳамин шохҳоя монда кӯҳа экскаватор борон кофта порсол нимаша кардам, бо имсол мана ҳамин худо хоҳад ният дорам ки бо инҷа ман мошин раҳ кунам гуфтам. Мана ҳамин хеле кофта мана ҳамин бедоя шинондам, решаш бақувват дорад, ҳамин ҷар ламад гуфта. Мана манзарае ки дида асфало гузиштагиё сигнал метиҳанд, қоил мемонанд, телефони номераша меёбанд, акҷо меёбанд намедонам. Ҳамин шумо бо кароса будагед, ҳам ман каросагам. Ҳамин дарахткориам савоб мегӯянд, як кас ин хелин кор, як кас ин хелин кор. Ман ҳамин корба вобаста. Ман хурдем, ҳоли боғи хона будагемам ҳамин ҷойҳои ҳамин хеле ноободта ман обод карда боғ кара гирифтагӣ. Пеш аз 40 сола шудаги дарахтом. Зардолу, тут коридагимам. Ҳар сол тута ширинеша мекунам. Ҳоли ягон бор касал шуда, дар больница афтидаги ҷом нест. Ягон бор укол гирифтаги ҷом нест. Фақат мегуфтанд ки тани саата гароваш вай, гаравгонаш кор. Ҳаққони кор мекунам. Рӯзи дароз, як хел вақто бачаҳом ҳаминҷа кофта мебиёд. Ҳамин додом вай хунба ҷилда ғалтида бошад ми вай кара. Ҳамин корама ҳамин рӯз мақсад дорам ки ҳамин қиста ҷоя кушому якта дарахт шинонам. Бовар мекунед ми? Чем ғийбат кара? Дар кӯча шиштам манба 1 метр квадрат ҷоя кушода якта дарахт шинонам манба. Ман мурамам, мана ҳамино зинда аст. Мана ҳамин чӣ тавре ки ҳозир сар карем мебинед, ман мурамам ҳама ба мана ҳамин фалончӣ карда чашмая овардам. Ҳоли чашмаям нишон метиҳам, ин тарафам нишон метиҳам. Канал ба об набудагаш ва чашмая баста мебиём. Крайник кардаги ман ҳамина обаша вай мекунем. Хизмат тагаш роҳат, худо хоҳад. Дуо кунедон ки фақат илоҳим ҳамин марда хизматаша роҳаташа бинад. Дуои кӯб ҳаме вақт қувват мебахшад. Ният кардаги илоҳим расад. Ният кардаги илоҳим расад. Ин сангҳоро мо метавонистам бо нагӯед барои чӣ ёрдам накардӣ, мо ба он хотире даем одам бор мекунем ин чизҳоро ки бояд ки исбот кунем ки дар ҳақиқат ҳамин шахс бурдагӣ ҳаст. Шумо бинед худатон, фаҳмидед? Унҷа ба санг нест, фақат хок аст. Чӣ буд? Яғирам шудам ҳамин санг кашони ҷома пӯшида. Яғир ба маъное ки гурда осеб дидагӣ аст, ба ҳамин маъно. Ана ин ҷарҳоро дидед, бародари азиз? Осон нест, бовар кунед, осон нест. Ба даҳон гуфтан осон аст. Ина бинед, дар он поёнҷо аст. Аз рӯи гуфти ҳама ки Ҳазратқул мехҳо куфта, шохҳоро бурда дар болои мехҳо хобонда, кам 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 хокҳоро дар болои вай хобонда, баъд ин роҳ ба вуҷуд омадааст. На бо техника, на бо ягон чизи дигар, бо даст. Ана ин боғро дидед, дар ин ҷарӣ одам метарсад агар танҳо биёд ё ки хавотир мешавад ки ҷарӣ да. Ин обороти оба кушта метиҳад. Замина намешӯяд? Замина намешӯяд. Барои ҳамин мана ҳама хелин карда мондан дар кор. Инҷа ҳамая об шуштан баравад. Барои ҳамин ҳама хелин кардан дар кор. Як кас ёд гирад, биёд, бинад, як фикр теҳад. Ман ба як кас омадагоҳ як хел вақто фикр метиҳад, як хел вақто фикр мегирад ки як каран дар кор. Баъзе одамҳо гуфти ҷаноби олӣ аст ки ҳар як манбашара, ҳар як само ҳамин хеле ҷоя обод кардан гирам, ватанамо, манзиламо обод мешавад. Дуруст, дуруст. Барои ҳамин ҷона фидо карда хизмат кардам. Мана сабзӣ, шабит, каду, ҳама чиз аст. 12 намуди дарахт аст. 80 та себ, 80 та ангур, 20 та шафтолу, хурмо, Ҳама дарахт аст. Худо хоҳад ки умед дорам ки ҳамин боғ мана пенсияму ваям. Ҳоли пенсия набаромадагем. 63 ба даромадам, ягон документ тоғри не, документ вайна ман гуфтам ки пенсия ман мана ҳамин аст. Ҳамина хизмат кунам, ризқи ҳалол ёфта мехӯрам. Будан одам шахсоне ки ама вақте ки ҳамин корро сар кардед, бовар надоштанд ки ҳамин кор амалӣ мешавад ё халал расондан ё ки меғалтад, мебаравад, вуҳум метиҳанд, ту девона шудагӣ мегӯянд. Ман гуфтам ки ман девона. Ман чӣ тавре ки ана акун боварӣ дорам ки як халачо ба ту замин ба ғитонӣ ту мегиронӣ. Барои ҳамин боварӣ ба даромадан бас хизмат кардан дар кор. Ҳамин дӯст аст, душман аст, хурсанд нашавад гуфта як кор кардан дошт. Оба беҳуда намепартом. Мана ин тарафа бинед. Мана тагам ҷарриқ ки ҳаст, обаша эҳтиёҷ шуда метиҳам. Об ҷарба набаравад, нашояд. Ман ба кадом хотир ин саволро додам ама ки бисёриҳо ҳастанд вақте ки як корро сар мекунед, ҳазорто одами халал мерасондагӣ пайдо мешавад, ҳазорто намешавад мегуфтагӣ мешавад. Агар дар гапи ҳар яктои онҳо дарояд, ягон кор амалӣ намегардад. Ҳамин хел ҳаст? Хеле ки мегӯянд аз чумчуқ тарси арзан накор охир. Бисёр бачаҳо мана ғам метиҳанд ки ту уруши мола танг кардӣ. Ҳаминҷа чӣ мол чӣ ташвиш мекард? Мана дигар ҷоша бинед, чӣ ташвиш мекашад? Мана алаф гӯяд, алаф ҳаст, меваҳо шавад. Як каса қоил кардан ҳаракат дошта бошад, барои вай ман мегӯям ки хизмат кунед. Ман худама таъриф намекунам, просто хизмат ин охир хизмати ҳалол рӯёба мебиромадааст. Дуруст аст, дуруст аст. Ин ҷария бинед, бародари азиз, ҷария бинед. Ва он дафъа чӣ гуфта будед? Ҳаминҷа кити ресмон фуромада, шох монда буромадан гуфтед, чӣ гуфтед? Мана, мана, мана. Мана ҳамин шохоя, мана ҳамин мехба худама баста, рафта шохоя монда гашта ресмон гати буромада омадам. Он тараф рафта намешавад, шохоя ҳаминҷа баста фуроварда, ҳаминҷа ба бузғолаҳо даромад. Ҳаминҷа бузғолаҳо даромад, ҳамин надарод гуфта, ҳамин хизматҳоя кардам. Ҳамин хеле метин дорам, ҳоло калта шуд, ин тарафашам дарод. Ҳоло нишон медиҳам. Мана лаҳм замин. Ламин бо хизмат кунед. Мана ҷони одам дигар ҳама вай мешавад. Просто хизмат кардан дар кор. Ҳама хел, ҳама хел, дар ҳақиқат. Мана чимбодом 70 та коридаги ман. Аммо ки ҳазрат худ шумо ба тамоми ҳамун мухлисою ба тамоми тамошобинони ҳамин канали мо ё ин ки тамоман умуман шахсоне ки ҳамин роҳгузар ҳастанд ваъда метиҳад ки ҳамин дарахтҳои шумо ба мева дар он хӯрдани ҳаминҳо ройгон аст. Ман касе ки мехӯрад ҳазор ба як розӣ. Чӣ ба ки? Ман розӣ нашавам, ки розӣ мешавад? Ин хӯрдан кати сер намешавад одам. Просто биём, бинам, хӯрда баравам. Мана аллакай пешаш редиско андохтаги ман нишон метиҳам. Вай шида. Ин шахс гуфтанӣ ҳастанд ки бо хӯрдан кам намешавад гуфтанӣ буданд. Мана порсол. Худ ҳаминҷа як тонна катишка гирифтам. Имсол обчакор помидор коридам, болоба катишка коридам. Офарин. Ҷудо карда. Алиш кардед, иваз кардед ҷояшро. 180 халта пора ба пуштарем ката овардам. Инҷо одам ба зӯр мегардад. Ман олмахон шуда ба рафтагӣ. Офарин амак, офарин. Ин марди наҷиб ба ҳадди имконияту қудрати худ барои худ ба истилоҳ дача сохтааст, барои истироҳат, барои ва ба ҳамин хотир баъзе чизҳое аст ки оддӣ метобад. Мана масалан ана ҳамин шамолтияк дар назари худи шахс вақте ки ба дасти худ месозед, ин дунё метобад, мефаҳмед? Дунё метобад. На ягон кондитсионер ба ин баробар шуда метавонад, на ягон мурғи ҳумои дигар ба анаи мурғи ҳумои дастисози ин мард. Барои ҳамин вақте ки худатон бо дасти худ месозед, ба вай меҳр мебандед, ба вай бо дигар нигоҳ нигоҳ мекунед, бо назари дигар нигоҳ мекунед шумо вақт. Ин ҳуҷрае ки сохтед, ама камакак дар борааш маълумот дедед, чӣ ҳуҷра аст, чӣ вазифа дорад? Барои ҳамин дамгирӣ бо тагаша ӯрангаша тагаша басен, инҷа ба ҷои дамгирӣ мана ҳамина қаламакор карда гуфтаги ҳазорта ғишта ҳама атак пуштарем кати бардошта омада сафед карда. Мана ҷаноби олия дида ман мадад мегирам. Бо гапҳои ҳамин кас дар хотирам мебиёду ҳамин ҳаракат мекунам ки Манзара созам. Е худо мегӯям ки ҳамин вертолёт кати гузарану як чашмашон ғалта. Офарин амак, офарин. Офарин. Ин хона хонаи дамгирӣ гуфтед, а? Ин симои барқа аз хона кашида омадед, а? Аз худи хона. Худи ҳамин қариб 1 километр пеши хона ҳаминҷа сима кашида свет овард. Ин дар шаб ҳама хеле хушрӯ ҷило медиҳад. Аз дурӣ света музика. Мана. Мана. Андохт. Сар, а? Бо калла карам, бо андохт. Мана. Худо ноумед намекунад. Бо худо ризқа худо метиҳад. Он ҳар сол қатъӣ карда, қатъӣ карда омдосагам, ин сол порсол инҷа вай буд, инҷа бо кор карам. Бо шаби рӯз бо қатъӣ карда рафтосагам, рафтосагам, чӣ тавре мебинед, ҳозир боло буромада мегирем. Мана инҷа оба як вай кунед, додо, мана пана накунед. Мана мебинед, ҳозир. Мана об таг рафт, об дода шудам. Ина таги замин кати бурдаги ман. Мана инҷа сар метиҳам, ин музофотон мехӯрад. Бо мана ин ба метиқам, ҳозир мебинед, мана унҷа бинед акун. Куҷо рафт? Эла. Бақлашки болангӣ, а? Коре карда обёрӣ, а? Обёрӣ, мана. Ин обҳо аз куҷо омада аввал? Об ҳоли 400 метр ин тараф, 400 метр ин тараф об омадаги мана. Чӣ хеле ки мебинед, ман ҳамин хеле кара об метиҳам. Ман ҳамин қалама корда, ман ҳамин сол якка тана карда, ман ҳамин ҷа боғ карда, клубник андохта истодааст. Мана ҳамин ҷа бо таккурси парофта як ҷои шист кунам гуфта, манзара созам гуфта, бо санга сар карам овардосагам. Ин қадар санга якта якта мебиёред амак, а? Ҳам ҷутта ҷутта, якта якта. Майдоша тӯрба ба андохта мебардорам. Чунки пуштарин ба мемондаги одам нест, тӯрба ба андохта мебардорам. Чӣ хеле ки дӯстони азиз ҳақиқати ҳолро мебинед, дар ин ҷо ягон намуд санг нест. Дидед, фақат хок аст, тамом. Ана ҷариҳо ягон хел на шах аст, на санг аст, фақат хок асту бас. Ба ҳамин хотир бовар кардам месазад ки сангҳоро ҳамаша ҳам поён баровардаги мард. Ин чи аст амак ин? Ин ковши ман. Экскаватор. Ҳамин чӣ хеле ки ман ҳамин хеле май мекунам. Метуна инҷа биёр. Хуррум маша унҷа нишон метиҳам, оли мепартом ҳамин ваззакаш карда, ҳозир ман батим. Ман ҳамин хеле мекунам, лозим бошад. Пур мекунам. Мана ин респонча ҳамчун мебарам, гашта мана ҳамчун мебардорам, пур мекунам, ҷари ҷиро. Инҷа замини ягон замин мекараги замин набуд. Ҳамеша мана ҳамин хеле зада кӯфта чуқуриё карда. Ҷони ман, чибаки ароба намегардад инҷа, ба ҳамин ваззакаш кати нишебе аст. Мана картишка ин тараф. Дидед бародари азиз, ароба, экскаватор, тамоми техникаи мардаган ҳамин аст, тамом. Мана, дидед? Мана, андохтагӣ. Дубара андохт, мана. Бо калта кара задам. Агар ангура хунук занад, калта кара буряд, агар бо аз дига меандозад. Дидед? Шохи кам мебандаду кучаш ҳаст, меандозад. Баъди хунук задан дар ҳаёт наметавонед. Ҳаминҷа бузғола медарод. Бузғола медарод. Барои ҳама симба, симба мана. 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 Ана ҳамин чиз дар калима зиндагӣ набуд ки чихе мондагӣ дар ҳамонҷа. Ин бузғола як чизи шайтон аст. Мошин гузар аст. Монед, монед, халал нарасонед. Дидед бародари азиз, дар поён роҳи мошингузар аст, чӣ хел ана дар ин ҷари эҳтиёткорона Санг нафурод, чӣ хел кори пурмасъулияти пурмашаққат аст. Агар санг фурод, ҳаёти онҳо дар хатар. Боз фикр накунед, ки инҷо ҳама вақт санг мефурод. Дар айни кор бояд нафурод санг. Нигоҳ мекунам, мошин набошад, баъд кор мекунам. Ана акун бузғолон намедарод. Ана ҳаминҷа медаромад. Шамол гирифта эри ҳаво метиҳад, бо эри мемонам. Мана ҳамин ҷариқҳоя ҳамеша ман вай кардам. Мана ин тараф мана онҷо роҳ аст. Роҳ ба сӯи деҳаи Киштӯдаки боло. Ду то Киштӯдак аст, Киштӯдаки боло ва Киштӯдаки поён. Аммо ки Ҳазратқул, зодгоҳи аслии шумо Киштӯдаки боло аст, на? Дидед, ана хеле роҳ ҳар сол санг мефурояд, ҳар сол тоза мекунанд. Ана ҳамин тавр меҳнатдӯстанд мардуми Киштӯдак. Мана ин тараф ман сафедор шинонда парофтагӣ, як ваҷаб замина исроф карда намекунам. Барои ҳамин яраша ба худаш сафедор вай мешинонам. Аммо ки Ҳазратқули мехам барои поён фуромадан астан? Не, ҳамин наванги шоха шамол гирифта намебаравад. Бастагӣ? Ман ҳамин меха кардагӣ ман ҳамин мезанам, як хел вақто бед мешинонам, як хел вақто ман ҳамин қозуқҳоя мезанам. Мана қозуқ ба маънои мех аст, бародаро, мех дар замин мех мекӯбанд, ана онро қозуқ гуфта истоданд. Мана инҷаам нишон диҳад, мана наванги борин, инҷаам ман шиланг гӯркарагӣ мебиёд, оборота кушта метиҳад, мана ин ту об мехӯрад. Ҳозир бандам об. Аз куҷо мебандед амак? Унҷа мебандам, 8 ҷоба пайваст мекунам, 8 ҷоба. Ҳамин хеле 8 ҷоба пайваст мекунам. Инҷа пайроҳои худатон сохтагӣ ҳама ки Ҳазратқул? Инҷа одам гашта наметавониста, ина бинед. Ҳоло ҳам барои мо ин душвор аст. Ман намедонам чӣ хел инҷоро сохтед шумо. Мана ҳозир нишон метиҳам, ҳамин ҷа ҳоли рафта чашмаям нишон метиҳам. Ҳамин ҷар чӣ хелин ки дида истодагад, ғалтидам, худама ӯра ҳаво додам, шиланг ба ҷо меканам гуфта. Ҳамин бо мех кӯфта гашта инҷо овардам. Канал ба об набудагаш ва ҳамин дарахтон хуш нашавад гуфта, оби чашмаям элакара фикр кара овардам. Он чашмаҳое ки шумо овардед, ҳам ту чашмаҳои ҳайдал буданд, ба ягон кас вай набуданд? Як қамиша дидам, қамиша дидам ки ҳаминҷа об ҳаст. Сабзӣ. Аз тарафи бота дидам ки ҳаминҷа об тагашба ҳаст. Рафта 2 метр кофта чуқурӣ карда ёфта гашта. Мана чӣ ки мана ин крайника кара мондагам, мана ин оби чашма. Мана мана ин оби чашма. Ин оби чашма. Ҳозир мана сар метиҳам оби канала. Ин дар зери пои мо ягон чӣ коридагӣ нест амак? Хатишка коридагӣ. О, баъд мо чӣ хел медонем? Пошидаги ҷоя зер накунед. Чӣ хел? Мана наванги ҷоба рафтаги об мана мебинед, мана мана ҳамин об 4 ҷоба меравад. О, мана ин хеле кара, мана ин ёнаги оба, мана ин хеле кара об метиҳам барои қабул шудан. Мана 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 бо ҷои равонам метиҳам. Ҳозир об намегардад. Ман инҷо дина шинондам, ман ҳамин себчаҳое ки об дода истодагам. О, мана худаш буромадаги дарахта оварда шинондам. Мана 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 инҷа ба крайникаш. Эсал ина вай кунед, оборота чишидан. Ман бате, ман бате. Ҳаминҷа саргашт, ҳамчи мепешам. Мана. Маҳкам мешад, а? Ҳа, маҳкам мешад. Гашта ҳамчи мебандам, мана. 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 Дастон дар набинадамак. Ана кун, ана кун. Онҷа ба пайваст мекунем. Мана. Ин тагба мерад ваяш. Мана инаш. Ҳа, ҳозир одамо истодаги ҷо ба мерад. Ин шлангот ба 400 метр роҳ омдагиан? Аз чашма 400 метр. Инҷара 350 метр канал. Вана ин об омдагӣ. Вай об ини чашма. Акун як ҷоя як ҷоя об метиҳам, ҳоли чашмаша хас хус гирифтагӣ рафта сар надодем он нима. Мана. Ана акун, ана акун. Мана чӣ тавре ки мебинед, инҷа об дода шудем. Бо мана аз ин 25 метр боландӣ ба об мебурод. Дарахти гелос. Тасаввур кунед, болои ҳар як тепачае ки имкон шуду фикр, хаёл даст ки дод, ин мард гирифт чок дар даст ё метин дар даст, калам дар даст, меҳнат кард ва ина инҷоҳоро ба ободӣ табдил дод. Тасаввур кунед, ин чизҳоро як бор хоҳиш доштам, чашмро пӯшида тасаввур кунед, ин дарахтҳо вақте калон мешаванд, инҷо ба як ҷаннати рӯи замин табдил хоҳад ёфт. Ин ниҳолҳо ҳоло майдаанду ҳамин хел. Вақте калон мешаванд, инҷо як боғи чандум фарзандатон ин кас? Ин ҳабдаҳумаш. Таги хурҷин? Ҳамин паслени баъди вай бас кардем акун. Ха ха ха. Ҳамин боғ ҳамин ба насиб кунад. Мана Алиҷон, Ҳазрати Али. Номи падараш Ҳазрат, номи худошон Али. Ҳазрати Али. Мададкор шуда манам боғи роға кардем. Роҳаташа балачақем. Илоҳим Худо ko'p бетиҳад. Тӯятон ба омада ҳаминҷа харид карад. Инҷа ба ягон гиром ман дорувория истифода намебарам. Фақат пуриб, пуриб, пуриб. Мана ин хеле, мана ин ҷоя. Яъне маҳсулоти табиӣ аст маҳсулоти шумо, мехе? Мана ҳамин ҷойҳо оба мана ҳамин хеле мебандам. Ҳа, унҷа то даққан саравет. Ана инро меҳнат мегӯянд, ана инро меҳнат мегӯянд. Меҳнати ҳалол, меҳнати пурмашаққат. Реватоям, шлоқоям нишон дед. Президентский дача. Гапи ҷаноби олӣ кати сохтаги ман. Барои ҳамин ман ба таманно. Мана ҳамин кадо порсол 40 та гирифтам, а унҷоҳо. Мана имсол инҷа ба корда мана ҳамту нишон мекунам. Чӣ хеле ки дида истодагад, мана ҳамин манту мекунем, бирон мекунем, прашка мекунем. Мана ҳамин хеле не мехарам, не мефурӯшам. Ҳамин зиндагима як зиндагӣ калон аст, ҳамин ҳамеша аз худам таъмин мекунам. Оба, мана ин хеле вай кунед агар. Ва аз поён маҳкам карданам ак ҳозир. Оборота кушта метиҳад. Барои нашуштани замини хокдор, а? Мана ин чим бодом? Бодоми ширина гуфтагӣ гап чим бодом. Ҳозир пеши чашма ба мерем. Чашма нишон метиҳам оба. Ман ҳамин ҷоям об овардани мақсад дорам, ҳоли буҷетам намерасад. Алафи беда пошида мондагам худрош буромда хорафтааст. Ҳамина ҳанвор караму бо ҳамҷо оба оббардор чимбодом корам. Чимбодом кам об, а яъне? Камобиам мехоҳам. Ҳа. То консеша омадам. Мана инҷоям ниятам ниҳол шинондан. Оянда ба буҷетам расад агар худо хоҳад ниҳол харида оварда як шлангчаки майда кати бо онҷо об оварда мана ҳамин ҷоя. Аз ин боло имкон надорад ама ки ҳазрат хуб? Не, ин боло мана дига илоҷ надорам, қанот надорам, вертолёт яъне имконнопазир аст. Мардонқул, siz yerda turasiz. Biz mundoq kelamiz, haydan. Mana qarang. Hayla chashma. Hozir biza boramiz. Soy o'ri. Safedor ko'ridagi. Man rakaraga diyomon meremki, in rafta nametanaman. Palota giram qayda. Darding alay. Nima shun degandaki, man deb keldingiz, oyog'ingizga tikan sanchilmasin. Hozir biza boramiz. Injo sarhadi bog'aton amaki hazrat qu. Kansi bog', mana aminja. Sarhadi bog', mana shuni bor. Tarafi chashma. Man buni unga mana hamma mегузарад. Фаҳмидед? Яхта mana ин кунед, mana ин кунед. Инҷо роҳ аст? На, mana. Чаки мегузаред, mana hamma мегузарад. Кадом тараф? Худди ҳозир мерем. Ҷарриқ ба, як қамишзор аст. Ҳаминҷа чашма буд, ҳаминҷа кофта ёфта. Ба куҷо овардед амак шланга? Шланга mana ин болои заранг кати mana ин. Mana ҳам ту гӯркар омдага mana. Ҳела ҳела ҳела. Инҷо ра гашта тонистед ми? Ҳа, ма. Ҳамина се рӯз ба кофта шланга гӯркар омдам. Қоил шавед, қоил. Ана, барои ҳақиқатро нишон додан дида шланга. Аз ҷарриҳо чӣ хел гузаронда бо латта печонидагӣ ки офтоб набардорад ё намедонам хунук ях накунад. Дар ин ҷойҳо роҳ гаштан мушкил аст. Ҳоло ки дигар шахсоне ки моро ҳамроҳӣ мекарданд Ҳатто ҷуръат накардам бо мо биёянд. Дидед, ман бошам бо асбоби наворбардорӣ дар ин ҷойҳо ба зӯр роҳ мегардам. Ин марди наҷиб чӣ хел дар ин ҷойҳо кор кардаасту роҳ гаштаасту ин шилангҳоро гӯр кардааст. Ман сарам сахт мон, бовар кунед. Ана ман ҳоло дар роқиб ҳамин ки Ҳазратқул бибинед, аллакай рафтам. Мана ин шиланг, мана ҳамин роҳ кати гузиштагӣ, мана ҳаминҷа кити, а? Мана ҳамин 350 метр. Ин тарафанги 400 метр гуфтед, а? А, он тарафанги 400 метр, ин тараф 350 метр. Ман дуруни боғ ба 300 метр шиланг барафтагӣ. Чибаки чихеле ки нишон додам, эр мерад, боғ ба мерад, он палла ба мерад, ин палла. Агар аҳамият натиҳам, ин ҷар шушта, масалан, шабо об намепартом, 2 соат, 3 соат об метиҳаму гашта оба краяника маҳкам мекунам ва ҳозир хом мерам. Аммо ки Ҳазратқул чанд ба даромадед? 63 ба даромадам. 63 даромадед. Гуфтам ки 58 солам, саг 58 1-уми январ таваллуд шудагӣ. Ман 60 солем ба ин боға сар кардам. Ҳоле чӣ тавре ки мебинед, зиндагонӣ каросагӣ, хонема, боғама, унҷаям 1 гектар боғ дорам. Ана ин пайроҳае ки мо рафта истодаем, ҳам роҳ ҳасту ҳам, чӣ хел гӯям, ҷое ки шиланг омодагӣ аст, ҷое ки труба омодагӣ аст. Ба сӯи чашма мо роҳ мепаймоем. Бовар кунед, як роҳи пурмашаққат. Мана инҷа шиланг гузиштагӣ ҷош аст. Мана ҳаминҷа ман отдельно вай карагӣ ки як бӯлакча сел пел биёд. Обпарто, а? Шиланга нашиканаду гашта мана инҷа обпарто кара мемона. Мана, мана, мана. Бовар кунед, технологияи ҳозирзамон ба ин тавр фикр кардаву ба ин тавр системи бехатарӣ фикр кардагӣ нест. Ҳамин ки Ҳазратқул барои ман роҳ карда истодам, ба хотире ки ман азоб накашам. Амак, бо пишнокӣ наравед. Банд аст. Ин роҳаш ҳамихе, а? Ман ҳаминҷа шиланг гор кара гузиштагӣ, ман ҳамин қарқи шах кардӣ. Мана пая ҳаминҷа монед. Натарсидед, амак, вақти шиланг гор кунӣ? Ма якум кофтагӣ вақтам ба ресмона баста бачам дошта истод. А куҷо? Ҳаминҷа. Вай, вай! Бачам миёнама кофта дошта истод ва ман пайраҳа кардам, ба шиланга гор кардам. Ин поёна бинед, мардум, дӯстони азиз, поёна нигоҳ кунед, чӣ хеле ҷо ёд гиред, омӯзед. Барои ҳамин мегӯянд: ҳар беша гумон мабар, ки холист, шояд ки паланг хуфта бошад. Ман чӣ гуфтанӣ? Вақте ки як шахси ба назар нотавонро мебинед, фикр накунед, ки ӯ нотавон аст. Ӯ аз ману шумо сахттар тавоно аст. Ин роҳа бинед, пайроҳа бинед. Вақташ ин пайроҳа набуд, ман фикр мекунам, дар вақташ ин хеле ин чизҳо буд, ин хеле роҳ буд. Ин мард барои худ пайроҳа сохтаанд. Мана ҳаминҷа кофтам, ҳамин қамиша дидам, ки об ҳаст. Кофта, кофта, ман ҳамин семент оварда ҳамин ҷар. Ин семент чӣ хел оварда дидам, ки Ҳазратқул? Як халта семента ҳаминҷа ноба омада ду бӯлак кара гурзондам. Аяраш ба қумам овардам, ҳамин опалубка овардам, мана ҳамин хеле рехтам. Мана инҷа. Обпарто, обпарто, а? Мана обпарто. Ин мана инҷа боям ҳамин сафедор шинондам лаби ҷарба. Ҳаминҷа ҳам боғ карде? Не, мана, мана сафедор шинондам, ҳамин оба беминнат хӯрад. Ҳамин фалончи коридагӣ гуфта, як вақтҳо одамо мегӯяд: мана сафедор шинондам. Ин солҳо мемонад, амак, солҳо, асрҳо шояд монад ин дарахтҳо. Ина бина, чашмаи обаша чӣ хеле соф, Хеле нағз кофта, мана ин ту тагаша яма карда, лома кофта, бо чуқур кара калон калонтар карданам дар кор, мана ин ту бурида. Ин бо ҳамин қатраҳо ҷамъ шуда, баъд об ҷамъ шуда инҷа? Мана ҳамин хеле аввал кофтам, наёфтам тактар. Бо эря кофтам, дидам ки об ҷамъ шуд, баъд ҷамъ кардам, боға нишон дод, мана ҳоли чанд сад метр. Чия дидед? Қамиш. Шумо тоҷикӣ ба чӣ мегӯед? Қамиш, қамиш. Қамиша дидам ки ҳамин қамиш будаги ҷоба об ҳаст. Омадам, кофтам, ёфтам, бурдам. Бовар кунед, ин корро ягон кас намекунад. Ягон кас ин корро намекунад. Ин роҳа бинеду, ин ҷарру ҷурра бинеду, ин шароита бинеду. Боғ гиҷоба ҳозир наменамод, дидед? Мана ҳамин қита ҷарри ҷуру гузишта миёнам ба респон баста. Ҳамин хизмат кара оба бурдам. Илоҳим роҳаташа бинам акун Худои таоло. Худо хоҳад мебинедам ки ҳазрат худо. Худо хоҳад мебинед. Ана ин ҷарриҳое ки аз дур намоён аст, боғи ҳамаки ҳазрат қул. Инҷа сара чағмездагиҳо омада наметонанд. Наметонанд, дар ҳақиқат наметонанд. Чиба ки таги по милоим аст ё шага тага дида сараш чағмезанад, набаравадан мебаравад. Набаравадан мебаравад. Офарин, офарин. Бигзор Худои меҳрубон дасту потон дард набинад. Мана ман омадосагӣ ҷо кати шланг омадагӣ. Медонедам ки ҳазрат хуб барои ман чӣ аҷиб аст. Вақте ки шумо шланга гӯркунӣ сар кардед, ин роҳ набуд, ҳамихе ҳаст? Шумо мана мана ҳамин хеле ҷо буд да. Шумо аввал омада аз саргаҳ роҳ кардану шланг гӯр кардану сар кардед ё аз тарафи боғ сар карда овардед? Аввал оба дида мӯзе, оба дида ба мӯзеякаш мегӯ. Аввал оба ёфтам. Аз ин тараф сар кардед шланг гӯркунӣ? Ин тараф, ва ҳавзча сохтам. Мана ин нова оварда рехта мондам, пулам набуд. Баъди як сол шланга харидам, алаф фурӯхтам, палаф фурӯхтам, ҳамин шланга харидаму оварда дальше давом дода, ҳамин баҳор бурдам. Бая як сол чиба ки дарахтам об зада шуд, канал турба зад. Ҳамон баям ман турби 70 либётка тиккати кашида так фуроварда дода хизмат кардам каналба. Касе ки 10 касам экскаватор буроварда наметонистам бая. Мана Ботхост медонад, ман буронда либётка кати мана ҳамин хеле ҷарриҳ раба фуроварда бурда монда оба овардем. Ҳамин ҷаба об зада шуд. Ман ба алам кард. Чиба ки ҳамин об набудагаш ба ҳамин чашмая биёрам, як ҷоя як ҷоя ҳамин дарахтҳо ман об теямам ки дарахт об зада нашавад гуфта. Ҳамин чашма ба ҳаракат кардагим барои ҳамин. Меҳнататон роҳат шавадам аст. Ин роҳа бинеду, шароита бинеду. Ин ҳамин маблағҳое ки ҳама ки ҳазрат хуб мегӯянд, ман намедонам. Шояд дараҷаи максималии дороии ҳамин одам бошад. Шояд тамоми дороии худро сарф карда ҳамин хароҷотҳоро кардагӣ аст ин мард. Бо ана ҳамин машаққатҳо барои ҷойҳое ки мол медарояд, молу ҳол медаромада боғро вайрон мекунад, бурда шох мемонанд. Аммо ки ҳазрат қул. Як халта семенда. Бардошта омада худ ҳаминҷа пеши чашма бурдам. Бо қумам ҳамин аҳвол. Апаловка. Апаловка. Рег. Бурда хизмат кардам. Ҳозир акун канал об бастаги ҷо ман нишон медиҳам. Ана дидед, болодасти боғ аст. Бо ана ҳамин тарзу услуб аз молу ҳоли роҳгузару ё ки ба боғ медаромада ҳимоят карда Ана ҳамин тавр боғ бунёд мекунанд. Ана дидед, мол даромадан манъ шуд. Ин аз болои сарҳади болои боғ. Не, инҷа нишон теду. Оли мана ин ту мебиё. Ана ин дуюм. Мана ҳайла. Шиланги калона дурун нашва, шиланги майда гурзондагӣ барои офтоб бардор нашудан. Мана ҳам тугешба. Инҷо оббиёи захиравӣ аст. Агар ба ногоҳ чашма хушк шавад ё ин ки он шиланг ягон сел занад, ягон санг занад, ба хотире ки то дуруст кардани онҳо дарахтҳо хушк нашаванд, аммо ки Ҳазратқул аз ин тараф ҳам об овардагӣ, боз ин тарафро ҳам рафта мебинем. Тешик тешик караги ки офтоббардор нашавад. Дурунаш ба шиланги майда ҳаст. Шиланги майда ҳаст. Тешик тешик кунед, тешик, барои ҳаво даромадан, ҳаво даромада, дурунаш ба шиланг нигодне намешавад. Намепусад. Намекафад. Ба ҳамин пайраҳа рафтагӣ оби шилангатон. 400 метр оши шиланг барафтаги ин тараф ба 350 300 метр дар он тараф барафт. Дар маҷмӯъ 400 300 700 ва 350 метр кити 1050 метр шиланг рафт дар ҳамин ҷо. 1050 метр шиланг дар борои ҳамин боғ. Ере гур мекунам, ере мебарам. Неки оббареш ба 700 метр барафт. 300 то даромади боға. То даромади боға. Даруни боғ кити 1050 метр рафт. Аз сабабе ки ба канал наздик шавем, бо фашази об садо ноаён аст, ҳозир наздик мешавем ва ҷои саргаҳи обе ки аз ин ҷо бурдагиам мебинем. Шиланг гӯркарагӣ ҳар кати мебаравад. Баланду онда тоза кара меистам. Шиланги чанд омад? 20? Шиланги 20? 25. 25, а? Гуфтагӣ барои чиз накамонда. Филтри сунъӣ. Об омада баста намешинам. Онҷа ба крайни карагима маҳкам мекунам, инҷа об рӯка мебарам. Ана табиати худодод, ҷои зебо, боду ҳавои тоза. Ман фикр мекунам дар ин ҷойҳо меҳнат кунед, кор кунед, бовар кунед, як рӯҳу илҳоми тоза мегиред. Ана бо ҳамин пайроҳое ки ҳаме ки Ҳазратқул рафта истоданд, бо ана ҳамин ҷо об рафта, ана ин шлангти гузашта, ҳамин тавр, ана ҳамин тавр бо ана ҳамин ҷо ба боғ ворид шудааст. Бовар кунед, меҳнати пурмашаққат, бовар кунед, сахт аст, меҳнати сахт дар ин кӯҳи сангини сахти кор кардан кори осон нест. Ана ҳамин тавре ки мебинед, хо симтур бошад, хо ки шох бошад, як илоҷ карда гирду ба гирди ҳамин боғ тақрибан зиёда аз 1 километр бо меҳнату бо заҳмат ана ҳамин тавр маҳкам кардагӣ ки молу ҳол надарояд. Мана шланг, мана ҳамту гузиштагӣ, мана мана шланг, мана ҳамту нишеб шуда гашта боғ ба даромадагӣ. Мана ҳамин кати гӯр кара омада, мана ҳамту ҳозир ин тарафаш кати медароем. Мана инҷаам зайнит кара монда, мана сетка гирифта. Ҳазратқул мешам гуфта. Барои Ҳазратқул шудан дидан дар кор ки Ҳазратқул чико карост. Ҳамин кардан дар кор. Вай каран. Ҳамин қита заводит мекунам, намекунам. Писарчам соҳиби караст, аку маҷбурам ки ҳаминам оянда бобо худатон кунед. Намурем худо худам кунам гуфта. Вай карост. Шланга обаша ман метиям. Бачам ҳаминҷа 4 та дарахт шинон. Ман ҳамин зайнит кара мондааст, ҳола тагаша ҳамсоя вай карагӣ намекунад. Барои ҳамин хизмат карандам. Ана гармхона дидед, ба хотире ки шумо гармхона созед, ягон масолеҳи сохтмон лозим мегӯеду, маблағи зиёд лозим мегӯеду, дигару дигар. Ана бо шохҳои оддӣ гармхона сохтаанд, болош калёнка мепӯшонанд, тамом гармхона ҳосилро гирифтаанд мегиранд. Читавре ки мебинед, шланг мана ҳамто омада, мана ҳамин кодак кати, кодак кати. Мана ҳамин кодак кати, мана ҳамто фуромада. Мана шланга виставкаш. Ҳамин ҷо базор истода ман кофта шланг гӯркара гашта шохшпа мана. Мана шланг. Шланг бовар накунӣ оям ёх мешад да. Ҳама хел, ҳама хел. Мана. Мана ҳамту гашта мана ман пайраҳа мерам. Адриба ман ҳамин ниҳолчакоя шинонда, мана сафедор, мана ангур. Ина имсол коридам. Тага 2 сол шуд. Мана якта шинондагим ҳафсала мекунам ки вай нашавад. Мана ангур нестадагӣ, мана ангурзор шуда. Ин боғба 80 та ангур ҳаст, 100 та себ ҳаст, 20 та шафтолу, хурмо, анорам ҳаст. Ҳама чиза корда парофтам. Читавре ки мана дида омадам, ҳамин раи омадагиомо кати крайник мана ҳамту сар метиҳам, гашта мана ҳамту мебандам, тамом. Мана инҷа ба бассейн кардам, об вай кунад агар, об шланг кати об медарод, бо гашта он тараф шланг ҳаст. Тагаш сар метиҳам, ҷамъ шуда чашмаи обаш кати ҳавз, месабзад. Ҳавз. Ҳавз, ҳавз. Ҳама ки Ҳазратқул умуман ба ҳамин халқе ки намехоҳанд кор кунанд, умуман ба тамоми мардум шумо чӣ гуфтанӣ доред? Ман хоҳиш мекунам ки ҳар якта мо ҳисси худомо гуфти ҷаноби олӣ, ҳар як кас ҳиссаша қатъ кунад, як боғ кунад, роҳ кунад, зиндагӣ кунад, барои худашам нағз, барои ватанам нағз. Ҳеҷ кас вай ба ганда намегӯяд. Кӯча ба ғийбат кара нагардану ё ки як каса ганда кара, ин кори ин бой шуд, ин барафт нагӯн. Ҳама ҳавас кунанд ки фалончи борин шавам, як боғ пайдо кунам гуфта ҳавас кунанд. Барои ҳамин мана ҷаноби олия гапашо манба таъсир карда, ҳамин сурата заказ дода, 120 сомон ба заказ дода оварда. Ман ҳамин ҷаба шабирас ҳамин каса дида, ман мадад гирифта. Ман ҳамин гапи Имомали Раҳмон мана чӣ ки гапи президента гуфтан дар кор, гирифтан дар кор. Падарамо ҷаноби олӣ ватанро обод кардам. Мана чӣ хеле ки он хел дарахт ба он касам балечик, манам ҳамин хеле дарахт ба балечик. Умед дорам, худо хоҳад, чишмашон меғалтанд. Ҳамин боғи мана чашми ҷаноби олӣ ба ғалтан, агар армонам нест гуфта ман ният карагӣ. Ҳамин сурата задам ки ягон журналист мебиёд мегуфта, ягон теш наомад. Гуфтамам, чанд бор гуфтам. Ман гуфтам ки ҳамин хеле ман раиси сельсовет баям гуфтам ки ҳамин хеле раҳмат. Ман ҳамин Шафиев ба Шафиев гуфтам ки гуфтагия шумо бураеду осиёи ҳамин касу ва я нағор гиред. Наомад. Гуфтагӣ президента накунем, гуфтагӣ ҳокима накунем, гуфтагӣ хурди калона гӯш накунем, ба чӣ мешем? Ҳаминоя гапаша гирифтан дар кор, каран дар кор. Ҳеҷ кас кашида намегирад инҷа. Наҳод ки ман боғ кунам, дута ғийбатча омада ними боғи ҳамина ман бате. Хурди калон дорем, ҳоким дорем, президент дорем. Мегӯяд ин хизмат карагаш ба ту куҷо будӣ? Хона ҳоли хона ман мебинед, хонаводам обод не. Ма фақат ҳамин ободонӣ ба задосагам хонавода ма бинед. Ҳоле ман хоҳиш мекунам ки ҳамин видео гиреду вай кунед. Хонаводам обод не, фақат ҳамин боғ роғ ба задосагам. Худо хоҳад роҳаташа. Ҳама дуо кунад ки ман хизмат карас, коп хизр аст. Ҳамин илоҳим хизмат карас, ҳамин роҳаташа бинад гуфтаги дуоя вай кунам. Биён мана хизмат мекунам, зиёфат, маишат, мана марҳамат шишта бараванд, ҳавои тоза гирифта. Мана бинед, трасса ҷаҳон дида истодааст. Шумо гӯед. Дуруст, намак, дуруст. Бовар кунед, манам ҳар вақте ки аз ҳам боло мебиём, фақат чишмам дар ин боғи шумо меғалтад. Бо дамун дар дохили мошин кадом як хо мусофир бошад, хо хешу табор бошад, ман нишон медиҳам боғеам ки Ҳазратқулла дидед, мардак дар куҷо чӣ хел хизмат кардааст. Умедҷон, чӣ хеле ки шумо ба ман муроҷиат кардам, амак Ҳазратқул, барои савоб ман шумо ба хизмат мекунам. Ман мумкин журналисто ҳамин пул дар кор гуфтаам шунидам. Ман шумо ба раҳмат омадед, ман ҳамин съёмка каред. Илоҳим ҳамин боға омада ҳамин меваша тӯятон ба чинда баред. Раҳмат шумо баям. Чӣ ба ки? Ман танҳо ба ҳамон хотира омадам ки илҳом гирифтам. Ман бовар кунед, ман қоил шудам, ман сахт қоил шудам. Ҳоле дар он ҷо, ҳоле ман бо дар наворҳои оянда нишон медиҳам, падари ман ҳам як боғ карда истоданд дар ҷои ноободи вай. Лекин он ҷо ба ин дараҷа мушкилу ба ин дараҷа меҳнатталаб нест. Он ҷо ҷои боз сал ҳамворӣ аст. Ман умуман чӣ гуфтанӣ ҳастам, тамошобинони азиз, мо набояд ки интизор шавем ки давлат ба мо кӯмак кунад, ҳукумат ба мо ягон дасти ёрӣ дароз кунад. Ана ҳамин хел онҳо ҳам кор доранд, онҳо ҳам ҳазор як мушкилоту ҳазор як корҳои худашон аст. Мо ҳар яктамо бояд ки камари ҳиммат бандем, иродаву хоҳиши қавӣ дошта бошем барои меҳнат кардан, хезем як дарахт корем. Агар ҳар як фарди Тоҷикистон як дарахт корад дар як ҳаёти худаш, медонед, 10 миллион дарахт мешавад. Агар ба монанди амаки Ҳазратқулҳо 1000 тои дигар пайдо шавад, ду садтоги боғ, садтоги дарахт чинона дар як боғ, медонед чандқадар боғу чандқадар ободӣ мешавад, ин боду ҳаво тоза мешавад, тамоми касалиҳову тамоми ифлосиҳо гум мешавад. Ҳоле мо аста аста дар наворҳои оянда мо оҳиста оҳиста нишон медиҳем. Ҳастанд мардумоне ки як ҷои ободро ифлосӣ партофтаву тамоми ҳамин чизҳои ношудани партофта як ҷои ободро ифлос карда, ҳаром карда, тамоми касалиро ба вуҷуд мебиёранд. Бовар мекунед? Кош ки анамунҳо ҳам яке аз ҳиссаҳои худро гузоранд дар анам хел корҳои амаки Ҳазратқул кардагӣ борину якто якто ниҳол шинонанд, таги як дарахтро тоза кунанд, 10 метри квадратиро тоза кунанд, бовар кунед, дунё тоза мешавад. Саҳми худро гузоред. Ташаккури зиёд, амаки Ҳазратқул. Ман агар буҷет доштам, дигар хел туника мезадам. Як болак, як болак одамо талбидаю вай кара, болои ҳамина пӯшидам. Ман одами аёлман гуфтам ки 17 фарзанд ин сензатеш дар ҳаёт. 3 сол боз масалан боло ҳам боло ман духтар баровардам. Бо ҳамин баям ҳаракат дорам ки ҳамин якта боғ кунам, якта дарахт шинонам, пага фардо мурамам ки бача ман мегӯям рафта об дори ҳамин боға ёд гир, пага ҳамин ҷари ҷуриқа обба нашоён. Чӣ хеле ки ман об додосакам, ҳамин хеле об те хоб набарад, нашояд вай накунад. Як дарахта калон кардам, мегӯям ки як фарзанда калон кардагӣ ба баробар мебиёд, мегӯям ман бовар намекардам. Ҳар якте ина бинед, худо хоҳад оянда мана мебиёяд ки суб сурх шуда себис карли. Мо худо хоҳад баъд аз инҳо калон шудан ҳоле бо наворгирӣ мебиёем, худо иншоаллоҳ. Умуман мо ба шумо аҳсан офарин мегӯем, дастатон дар набинад. Ман медонед ба чӣ хулоса омадам? Амаки Ҳазратқул ба як роботе табдил ёфтаанд ки тани он кас вақт надорад бемор шавад, сари он кас вақт надорад дард кунад, дасти он кас вақт надорад ки монда шавад. Мефаҳмед? Дастҳо аз обила гирифтан аллакай сер шудан, зӯри обила намерасад ки дар дасти он кас часпад. Дигар наметарсанд аз меҳнат, наметарсанд аз заҳмат кашидан, боварӣ доранд ки ин боғ обод хоҳад шуд, ба наслҳои оянда меваи зиёд хоҳад дод. Боқӣ дар паноҳи Худо меравем ба сӯи хонаводаи ҳаме ки Ҳазратқул, камакак аз шароити хонаводаашон навор мекунем, бо ҳамин барномаи худро ба итмом як боғи дига дорам, он тараф боям ҳамин хеле. Баъдан медонед ман чӣ гуфтанӣ? Мо баъзе наворҳоро мекунем, дар баъзе одамҳо ягон намуд ёрдам лозим нест, ягон намуд дастгирӣ кардан лозим нест. Не ки ҳастанд наворҳое ки айни ҳол дастгирӣ мехоҳанд, айни ҳол мехоҳанд маблағгузорӣ шаванд. Шахсоне бошанд ки агар ҳиссаи худашонро, ин садақаи ҷория аст, мефаҳмед? Агар як сум ба ҳамин як ниҳол харҷ кардед, ин ниҳол садҳо сол ба одамон фоида мебиёрад, ба одамон мева медиҳад, садақаи ҷория ҳисоб мешавад. Касе ки мехоҳад дастгирӣ кунад, мана марҳамат, ҷои дастгирӣ. Шояд ки инҷоҳо бо ягон хел ободгарии дигар мехоҳад, инҷо шояд ягон хел обёрии дигар мехоҳад, обёрии қатрагӣ мехоҳад, ягон хел гармхонаҳои замонавӣ мехоҳад. Мана марҳамат, амаки Ҳазратқул тайёрам барои ҳамкорӣ, ё ки дар ягон ҷои дигар ягон маслиҳат лозим мешавад, марҳамат муроҷиат кунед. Амаки Ҳазратқул ҳама вақт ба фикрам тайёр ҳастед ки даст тайёр. Қане ҳавас карагӣ мерасад, ҳавас кунӣ мерасад, мегӯяд, ҳасуд кунӣ мехӯрӣ. Барои ҳамин ҳавас мекардаги биёд бинад вай кардам. Мана реватиё дидед чӣ хелин ки боғ кара истода, ман уно мана мебинад, ман уноя мебинам. Ин гуфтам сараш баям кор ҳаст ки одама касал намекунад. Ягон умрам ба ман ягон укола гирифта ягон касал нашудагим. Духтур санҷид, як фаҳмам гуфта занам вай шуд, нормалне, постоянно ҳами вай. Ин кор тани саат ба нағз. Мана 63 солем ба ҳамин боға кардам, соли пайғамбар соли ба вай. Дуо кунетон ки илоҳим роҳаташа бинад гуфта, кӯпа хизр аст. Да метин кати нокофта ҳамча бедая пошида будам. Алафи юнучқа? Он тараф, он тараф дарзонам. Акун помидор шинондам. Ин боло ина кай клёнка пӯш мекунед? Тирамо клёнка пӯш мекунам, зимистон ба ҳамин помидорҳоя дер коридам ки вай шавад. Ӯ сони вай карам махӯрам. Дертар рӯяд. Мана ангуро. Мана ҳамин сангоя, мана ҳамин хона полна аз санг шудагӣ. Болангаш ағиш шудагӣ. Ҳама ҳамин сангҳои калона ма ҳамин ҷо масалан бардошта омадагӣ. Пушташ аст ку кофта ароба кати бароварда меёра парафта. Зимистон омада пешка ҳаст, шароит ҳаст. Ин санаи сохтани ҳамин хона 20 декабри 2018 буда. Ин тахтаҳо барои чиам инҷа ламид ми? Не, ма каштум кара задагида ина. Фаҳмиде? Каштум трак мекунам, токча сохтам. Ха боланги авай карам, якта худо хоҳад телевизор гирифта, тамоша кара хом мерам бигӯм, телевизор ба зӯрам намерасад. Ҳозир антина бараба зиқ мешам, хона мерам, бо мебиём, ҷаноби олия сураташона ҳамин ягон кас надаронад гуфта, ҳамин шабрӯз ҳамин ба хавотирам ман. Чиба ки гуфта намешавад. Беақл мӯл, бача, кача. Вай дивана худам сохтам. А пружина. Боғ як таги дарахт монда худам сохтам. Каровата мана ин пружиная ёфта. Мана чӣ хеле ки мебинед ҳам пушти хоная. Ҳамин ҷоя полни канда хона ба халал нарасонад, об нагузарад, канда гашта ароба кати ҳамоеро бурда кашонда кушодам. Бӯлак бӯлак, туника, шифер, ҳамин вай зада. Нағзамак, то ҳадди имкон дия? Ҳадди имкон. Ана боға съёмка кара шудем, акун тарафи хонаро ка мерем, унҷа будаги боғаму ҳавли ҳарамамам як тамошо кунанд. Албатта. Дарахти навшинондагӣ. Инҷам як адра канда, ҳама хеле боғ кардем. Мешам хушта. Ана инҷо манзили истиқоматии амуки Ҳазратқул аст. Мана хонаводаам ин қита обод нест. Ҳамин боғ кунам, роҳ кунам. Худу қадим замона хонаш борем, хақ худо хоҳад бо худо дода мемондагист, бо обод мекардагист бачаҳо. Мана инҷа мана ҳамин адра чиконе ки мебинед, мана ҳамин адра канда, мана ҳамин хеле ман ҷоя кушода боғ кара хонавода кардам. Ин яшкои ору а? Яшкои ору. Чанд сол шуд? Чанд сол бозамак парвиз досед? Роҳ катиши досагам. Худаш карда, худаш хӯрдост. 4-5 кило мегирам, боз зимистон худаш мехӯрад. Мана ин тарафа мана ҳамин хеле Адира ман боғ карда хонавода кардам. Ман ҷои лаҳм надорам. Фақат ҳамин адирба. Ҷои лаҳм аст. Одамо гирифт ман ҳамин адирҳоя боғ роҳ карда гирифтам. Ҳамин баям дилаш месохтаги чанд кас. Ман ҳамин чӣ хеле мебинед, ман ҳамин хеле қурум буд, қурум буд. Ҳамин ваззакаш карда бӯшка кати. Кашонда мана ҳамин ҷаба мана инҷа нишон дед. Ҳамин ҷаба партофта тагаш ба ман болоша вай кара шинондам. Бо ӯри ба як боғам ҳаст. Ана тамоми ҳамин дарахтҳо, тамоми ҳамин кабудиҳоам маҳсули дасти ҳамаки Ҳазратқул аст. Ӯри ба якта асҳои ӯриам гурзондам. Барои селгардон, а? Мана ҳозир мана шлангача об гурзонда мана айн биқинам як боғ кардам. Аҳа, шумо монда намешад аз боғ кунӣ, а? Не, не, не. Ба воситаи ҳамин шланга об мегузаронед, а? А боғ шлангача об гурзонда мана ин тарафам обод кардам. Як сол ба ҳам ҳамин боға кардам, ҳам ӯри ба якта боғ, ҳам ина. Сар карагем, ма ҳамун ҷа кати шудам, инҷа кордаш додам, писарчем об метиҳад. Ҳамин ма вая инҷа ба вобаста карда, худам боло вай кардам. Ман ҳамин дарахтоя шинондам бо. Ман ҳамин хеле қурум буд. Ҳамин қурумоя тоза карда. Мана ин пушташа бинед, хеле қурума буроварда партофтам ароба катима. Ваздакаш кати. Бовар кунед, як ҷои сангзори сахтзамина хеле обод кардан кори осон не. Ина санҷед ки ман ҳамин дар унҷа будаги шафтоли кати ҳамин як сола. Чӣ хеле калон дидеда. Инҷа ки ҷош сахт аст. Ҳисоби сахти. Унҷа лаҳм. Ҷар ҷурруқ бошадам ки хок аст. Инҷа ба қурум ҳам як сол ҳамин об зада шуд. Канал турба зад, як маҳ об наомад. Вақти тобистона гармеш ба. Инҷа сал об зада шуд. Бовар мекунед, канистр кати об кашонда кунаш барехта. Мефаҳмам. Агар 200 та дарахт гирифта бошам, ҳамин 20 хушк шуда бошадам, ҳамин ҷои қурумзораш хушк шуд барафт. Ҷарои сал мулоим ҷош ба хок кашонда, об дода, пору бандохта, ҳамин хеле карам вай карам. Бегона ба фурӯхта буд. Ҳаминҷа соҳибӣ кард, ман 2000 сомон додам, ман гуфтам замин хушк кунам. Ман ҳамин қита қурума дидед? Ҳамин қита қурума, ман ҳамин қита қурума, ман полни адруни ҳамин яккачин карда, ман ҳамин ароба кати кашола кара бурдам. Худаш аниқ ки аз дуруни боғ баровардагӣ, барое ки инҷа ёнаш надорад ку санглоқ, фақат ҳамин куни симтӯр дорад, аз боғ баровардагӣ. Дуруст. Офарин. ҳоле дар бешароитӣ ҳама хелин боғ роҳ кардед, агар ким шароит мебуд, шумо инҷо чӣ коро мекардед? Ман агар духтар намебаровардам, 3 сол боло ҳам боло, ё ки буҷетам мерасид, бо чӣ қадар навгариҳо карданам мумкин буд. Ҳамин кӯрпет ба нигаҳ кард, по дароз кун мегӯяд, ҳамин яраша ба ҳол ба қудрат. Ин қита ҷоба бо 19 та симтӯр гирифтам ҳамин ҷаба. 19 та симтӯрам 86-ми овардам, инда кашидам, Боло ба шоху симтору унҷа вай мекунам, пушти хонама ман ҳамин моло медарод, мола медарорам, мебурорам. Қаловулу мекунам, ҳамин азоб. Бе азоб ягон роҳат нест. Теория, теория. Ин иморатҳои соли чанд каред омад? Ин иморатҳои 86 сол. 86 сол карда будам? 86 сол карда будам. Таганги хонама фурӯхтам, фурӯхтам. Ман ҳамин тутба, ман ҳамин тутба. 33 сол шуд. Тути пайванд имсол хунук зад. Ҳар сол 20 банка, 40 банка пайвани тут ширинӣ меёбем. Мо маҳсулоти худамон мехӯрем, барои ҳама касал намешавем. Хеле, хеле. Ана 86 сол ин ҷониб ана ҳамин иморат побарҷост. Чӣ хеле ки шумо шоҳид ҳастед, дар ана ҳамин шароит ҳама ки Ҳазратқул зиндагонӣ карда, фақат боғу роғ гуфтан, дарахт гуфтан, алаф гуфтан, аз хона бехабар мондан. Ана ҳамин хона дар ҳамин ҷо зиндагӣ, шарт шароит зиндагӣ дорад. Осиёбон занак бурдаст, калитак дуруна нишон медодам, ҳамин боғ кушта. Худо хоҳад. Ҳозир худо камтар кунед. Уратебалик аймоқчи ки Ургутлик аймоқчи. Ама ки Ҳазратқул, дар охир мана барномаи ҷамъбаст мекунем. Шумо барои мухлисои канали мо, барои мухлисои умуман барои тамошобинони ҳар як тамошобине ки ману шумои тамошо дорад, чӣ гуфтанӣ доред барои мо, чӣ орзу доред? Чӣ гуфтанӣ? Орзум ҳамин ки ҳамин мухлиси шумо, канали шумо ба қизиқӣ кардагиҳо чӣ хеле ки мурод мақсад дошта бошанд, расанд, мана бинанд. Шумо баям раҳмат. Чӣ хеле ки вай мекунед, а якдигар ёд гирем, а якдигар масалан бинем, таваҷҷӯҳ кунем. Чӣ хеле орзу дорам, бо мана ҳаволашон ба худо, худо ёр шавад, замонамо мо тинч шавад. Шумо ба омад. Ҳамин каналотон чӣ хеле ки вай шудааст, ман шунидам. Раҳмат, омада мана ҳамин қита ҷарри ҷурруқба ҳафсала карда съёмка ки кардед. Ҳар каса худаш ба инсоф диҳад худо. Касе ки вай мекунад, меҳнатталаб ҳама вақт дилаш месӯзад. Чӣ ба ки хизмата дидаги одамо ҳастанд. Як хело аҳамият наметиҳад, не. Ӯ бар роҳи худаш. Ризқи ҳалол решаш бақувват аст. Умуман аз бекор худо безор. Бекор худо безор. Саломату сарбаланд бошед. Худо кушоиш. Умедҷон, шумо ба умри дароз, ризқи фароз. Аллоҳ. Раҳмат. Каналатон ба муваффақ. Ҳазор. Айни ҳол мо аз ҷониби ин тарафи дарё навор гирифта истодаем. Ана ин шакли умумии боғ аз тарафи ин тарафи дарё аст, аз ҷониби шоҳроҳи Айни Панҷакент. Чӣ хеле ки мебинем, ама ки Ҳазратқул машғули кор ҳастанд. Дӯстони азизу гиромӣ, ана ҳамин чӣ хеле ки мебинед, ама ки Ҳазратқул мо пас аз хайру хуш кардан бо он шахс пинҳонӣ аз ин тарафи ҷониби дарё омадем, ба навор гирифтем ки аллакай он шахс машғули кору меҳнат ҳастанд. Дидед, аз ин тараф маълум аст ки чӣ қадар як ҷарриҳои касногузар, як ҷое ки тамоман бовар кунед даҳшатнокро гирифта як ҷои биҳишт биҳиштосо кардаанд. Ин баъд аз 10 солу 15 сол медонед, инҷо аллакай як дарахтон вақте ки калон шуд, як боғи калон хоҳад шуд. Худо хоҳад мо ба ҳама ки Ҳазратқул чӣ гуфтанӣ, Худованд барори кор диҳад, қувватшонро зиёд кунад. Дар синну соли 63 солагӣ бовар кунед, дар роҳи рост роҳ гаштан ғанимат аст. Ҳоло ки дар ин хел боғ сохтану ин хел обод кардани як гӯшаи диёр аҳсану офарин мегӯем. Худо барори кор диҳад, омӯзед, ёд гиред, як каси хокзорро бинед, нахандед, масхара накунед, аз ӯ ибрат гиред. Бародарои азизам, ибрат гиред, ношукрӣ накунед. Паноҳи Худо дар барори кор. Дар экранҳо рақамҳои, дар экран рақамҳои амаки Ҳазратқулро мебинед. Аз дастатон як хизмати кӯчакам биёяд, занг занед, ақаллан як маротиба мондаҳо гӯед. Ягон суханони нек гӯед, ки ин мард илҳом гиранд, корашон пешрафт шавад. Аз дастатон ягон кӯмак биёяд, кӯмак кунед, ҳиссагузор шавед дар як кори хайр, як кори нек. Бо тамошо кардани ана ҳамин видеоҳо барои пешрафт шудани кори мо ҳам ҳисса гузоред. Мо ки ваъда кардагӣ ҳастем, ҳамун як фоидае ки мегирем, аз чор як ҳиссааш ба ҳамин соҳибони боғ меравад ё ин ки ба ягон шахсони эҳтиёҷманд. Ҳатман мо ин корро иҷро мекунем, моро дастгирӣ кунед. Боз бигӯ.